Дар оғози ҳафтаи нав бароятон аз студияи марказии Радиои Озодӣ дуруд мефиристам. Азизон, сархати рӯйдодҳост манзуратон имрӯз, 26 июл. Имрӯз дар барнома аз он мегӯем: Амрико тасдиқ намуд, ки мавқеъҳои Толибонро бомбаборон карда, дастгирии артиши Афғонистонро идома хоҳад дод. Мақомоти тоҷик вуҷуди нави делтаи коронавирус дар кишварро эътироф намуду Русия аз 1 сентябр барои вуруди тоҷикистониён истифодаи барномаи сафар бидуни ковид-19-ро ҳатмӣ кард ва дар шаҳри Ургут эътирозгаронро нирӯҳои ОМОН пароканда намуданд. Шабонарӯзи гузашта дар ноҳияи Рашт боз як заминҷунбии дигар сабт шудааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд, заминларза нимашаби 25 июл ба амал омадааст ва маркази он дар 165 километрии шимолу шарқии шаҳри Душанбе ва 21 километрии шимоли ноҳияи Рашт будааст. Қувваи зилзила дар марказаш 3,4 балл ва дар ноҳияи Тоҷикобод 3 баллро ташкил дод. Заминҷунбии сахте, ки дар минтақаи Рашт рӯзи 10 июли имсол рух дода буд, боиси харобии даҳо манзил ва ҳалокати панҷ нафар шуд. Ба гуфтаи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода, дар натиҷаи заминларзаи ахир хисорот ва талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. Рӯзҳои ахир ҳавопаймоҳои амрикоӣ барои хунсо намудани пешрафти Толибон дар як ида минтақаи Афғонистон ҳамлаҳои ҳавоӣ роҳандозӣ намуданд. Дар ин бора фармондеҳи амрикоӣ дар Кобул хабар дод ва аз нақшаҳо низ гуфт. Тафсилот дар гузориши Искандари Хоҷамирзода. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба воситаи ҳамлаҳои ҳавоӣ кӯмак ба нирӯҳои афғонро идома медиҳад. Ин суханонро фармондеҳи Ситоди марказии нирӯҳои мусаллаҳи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико генерал Кеннет Маккензи рӯзи 25 июл иброз дошт. Феълан нирӯҳои байналмилалӣ дар ҳоли беруншавӣ аз Афғонистон буда, Толибон манотиқи зиёдеро таҳти тасарруф даровардаанд. Ҳафтаҳои ахир Толибон чандин ноҳия, гузаргоҳи калидии марзӣ ва канораҳои шаҳрҳоро иҳота намуданд. Ба қавли коршиносон, вазъи равонии артиши Афғонистон ва иқтидори ҷангии он суолбарангез аст. Зоҳиран, Толибон барои ишғоли Кобул ҳам амалиёт роҳандозӣ хоҳанд кард, вале дар муқоиса бо солҳои 90-ум ба сомон расонидани он душвортар хоҳад буд. Минтақа бузургтар аст ва дар он аҳолӣ бештар шудааст. Ба фикрам, мардуми зиёде аз табиати Толибон ва ваҳшигариҳои онҳо огаҳанд. Ба ақидаи ман, афғонҳо иҷозат нахоҳанд дод, ки он ҳаводиси солҳои 90-ум такрор шаванд. Фармондеҳи Ситоди марказии нирӯҳои мусаллаҳи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико гуфт, ки баъди 31 август низ низомиёни Амрико кӯмаки лоҷистикӣ ба нирӯҳои ҳавоии Афғонистонро давом медиҳанд. Аммо генерал Маккензи ташхис накард, ки оё баъди хуруҷи нирӯҳои байналмилалӣ ҳам ҳавопаймоҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мустақиман дар ҳамлаҳои ҳавоӣ ба мавқеъҳои Толибон иштирок хоҳанд кард ё не. Ба навиштаи хабаргузории Рейтерс, феълан аз 421 ноҳияи Афғонистон тахминан нисфаш зери назорати Толибон қарор доранд. Генерал Маккензи мегӯяд, ҳукумати Афғонистон рӯзҳои сахте дар пеш дорад, вале пирӯзиҳои Толибон бебозгашт набуда, ҳанӯз ҳам имкони дарёфти ҳалли сиёсии низоъ вуҷуд дорад. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Вазорати тандурустии Тоҷикистон мегӯяд, нави делтаи коронавирус дар Тоҷикистон мавҷуд аст. Ин бори аввал аст, ки мақомоти тоҷик вуҷуди ин нави коронавирусро эътироф мекунанд. Ин нави коронавирус назар ба ҳамаи намудҳои дигар бо суръати бештар сироят мекунад. Ғафур Муҳсинзода, муовини аввали вазири тандурустии Тоҷикистон, имрӯз зимни нишасти хабарӣ гуфт, ташхисҳои анҷомдода дар ташхисгоҳҳои Лондон нишон доданд, ки чунин нави коронавирус дар Тоҷикистон вуҷуд дорад. Ҷузъиёти бештар, бинандагони азиз, аз нишасти хабарии Вазорати тандурустиро дар давоми рӯз пешниҳоди шумо хоҳем кард. Дар айни ҳол мақомоти рус мегӯянд, вуруди мусофирон аз Тоҷикистон ба Русия бо пешниҳоди санҷиши манфии коронавирус тавассути барномаи мобилии «Путешествие без ковид» ё худ «Сафар бидуни ковид-19» аз 1 сентябри имсол ҳатмӣ карда мешавад. Дар ин бора идораи беҳдоштии Русия рӯзи 23 июл дар сомонаи расмиаш хабар дод. Мақомоти Русия мегӯянд, ин тадбир ба хотири ҷилавгирӣ аз ҳолатҳои хариду фурӯши маълумотномаҳои тақаллубӣ орӣ будан аз коронавирус рӯи даст гирифта шудааст. Нахуст ин иқдом бояд аз 10 июл роҳандозӣ мешуд, вале ҷониби Тоҷикистон гуфта буд, ҳоло ба иҷрои он пурра омода нест ва дархост намуд, ки қарор ба таъхир андохта шавад, зеро баъди 10 июл танҳо панҷ ташхисгоҳ дар Тоҷикистон имкони пешниҳоди чунин хадамотро доштанд ва ин боиси саргардониву навбатпоии талабгорони сафар ба Русия шуд. Бинобар маҳдудиятҳои COVID-19 ҳудуди 3000 муҳоҷирони кории Тоҷикистону Ӯзбекистон дар Ҷумҳурии Абхозистон банд монданд. Хабаргузории русии Интерфакс менависад, Рамин Габлай, раҳбари хадамоти давлатии муҳоҷирати Абхозистон, гуфтааст, тоҷикону ӯзбекҳо бо сабаби баста будани марз имкони бозгашт ба ватанҳояшонро надоранд. Абхозистон соли 2008 аз ҳудуди Гурҷистон ҷудо шуд ва худро кишвари мустақил медонад. Тоҷикистон ин кишварро эътироф намекунад. Соли ҷорӣ сафорати Тоҷикистон дар Русия даҳҳо муҳоҷири тоҷикро аз ҳудуди Абхозистон берун карда, барои бозгашташон ба Тоҷикистон кӯмак намуд. Шумо сархати рӯйдодҳоро тамошо доред. Охири ҳафтаи гузашта дар шаҳри Ургути вилояти Самарқанди Ӯзбекистон барои пароканда кардани эътирозгарон низомиён ва нерӯҳои ОМОНро сафарбар карданд. Бино ба иттилои бахши ӯзбекии Радиои Озодӣ, ошӯб баъди он сар задааст, ки рӯзи 21 июл як сокини 32-солаи Ургут дар ҳолати мастӣ мардуми деҳаи Ғусро таҳқир намуда, наворро дар шабакаи иҷтимоӣ ҷой додааст. Баъдтар ин мард барои гуфтаҳояш узр пурсид, вале аллакай мардуми зиёди норозӣ дар назди хонаи ӯ ҷамъ омада буданд. Мард фирор мекунад. Дар наворҳое, ки корбарон ба бахши ӯзбекии Радиои Озодӣ фиристоданд, дида мешавад, ки мардум бо талаби муҷозоти ӯ аз мақомот дар назди бинои ҳукумати ноҳия гирд меоянд. Ба нақли шоҳидон, дар пайи ин ошӯб даҳо нафар боздошт шуданд. Раёсати корҳои дохилии вилояти Самарқанд гуфтааст, пас аз тазоҳурот бар асоси моддаи таҳқир нисбати марди таҳқиргар парвандаи ҷиноятӣ боз гардидааст. Гурӯҳе аз муҳоҷирони тоҷик дар Олмон барои бартараф кардани паёмадҳои офати табиӣ ба сокинони маҳаллӣ кӯмак мерасонанд. 5 нафар аз зодагони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, ки дар гӯшаҳои гуногуни Олмон зиндагӣ мекунанд, як ҳафта инҷониб барои тоза кардани хонаҳои мардум дар ноҳияи Шулт даст ба коранд. Онҳо аксу наворҳо аз маҳалли офати табииро дар ихтиёри Радиои Озодӣ гузоштанд. Дар ин минтақаи Олмон дар натиҷаи фаромадани сел дар рӯзи 15 июл даҳо манзил вайрон шуданд. Дар маҷмӯъ сел ба беш аз 20 шаҳри Олмон харобӣ оварда, роҳҳо, манзилҳои зист ва иншооти давлатиро хароб кард. Беш аз 130 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо тани дигар беному нишон шуданд. Барқкушиҳои тобистони имсол дар вилояти Суғд боиси ба садама дучор шудани 25 пойгоҳи обкашӣ шудааст. Азия Плюс аз қавли Раёсати беҳдошти замин ва обёрии вилояти Суғд навиштааст, ин раёсат гурӯҳи вижаеро созмон додааст ва баъди мушаххас шудани ҳаҷми зарар мехоҳад онро ширкати барқи тоҷик ҷуброн кунад. Сардори раёсат дар нишасти хабарӣ гуфтааст, давоми як моҳи ахир дар натиҷаи хомӯшкуниҳои барқ пойгоҳу насосҳои обкашӣ аз кор баромада, киштзорҳо дар ноҳияҳои Бобоҷон Ғафуров, Ашт, Мастчоҳ, Конибодом, Спитамен ба танқисии об дучор шуданд. Сокинон дар шимоли Тоҷикистон шикоят доштанд, ки аз охири моҳи июн ба ҷуз аз маркази вилояти Суғд дар шаҳру навоҳии дигар барқро бо маҳдудият мегиранд. Масъулони идораи шабакаҳои интиқоли барқ сабабро ба якбора гарм шудани ҳаво ва таъсири он ба кори зеристгоҳҳои барқӣ рабт доданд. Акнун барои шумо дар бораи қурби расмии асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон маълумот медиҳам. Бонки Миллӣ барои имрӯз 26 июл 1 доллару 11 сомониву 32 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 32 дирам таъин кардааст. Имрӯз 1000 рубли русӣ 153 сомониву 40 дирам нархгузорӣ шудааст. Бинандагони азиз, нашри навбатии сархати рӯйдодҳоро дар ҳамин сонияҳо хулоса мекунам. Агар хабар ва наворӣ доред, барои мон лутфан фиристед. Бароятон рӯзи хуб мехоҳам. Худро эҳтиёт кунед. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред.